Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷе. Номи ман Шаҳром. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, пештара Ленский район, шаҳраки Мирзо Турсунзода, истиқлоли 4 ва пешкаши шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем, ки дорои 12 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона дорад бо кухни, ҳамом, дару нушдаи. Заминаш бениҳоят замини калон аст. Марҳамат, сёмкаша сар мекунем. Ҳамин хоная сёмка мекунем. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, качалкаи об ҳастак, хона бо свет ва об таъмин мебошад, ҳамаш ҳаст. ва ин бошад худи хонаи фурӯшӣ, 3 дар хона бо кухни, ҳамом, дару нуштай. нархи хона 380 000 сомонӣ, 33 000 $, ё ин ки 2 480 000 рубл. тамошобинони гиромӣ, ҳама хариду фурӯш бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад, доллар ва рубл барои фаҳмидан. инҷо бошад ҳамом. мегузарем ба якум ҳуҷраи истихоматӣ. дӯстони азиз, замини хона бениҳоят калон мебошад. 12 сотиқ замин. барои ҳамин шумо баъзор метавонед ба 2 ҳавлӣ тақсим кунед, ҳатто ба 3 ва 4 ҳавлӣ ҳам тақсим карда метавонед. заминаш ҳамхали имкониятро дорад. ва инҷо бошад кухни. тамошобинони гиромӣ, боз 2 дар хонаи дигар ҳаст, беремон мебошанд. аз қафои дом нишоншон медем. дӯстони азиз, қафои дом мебошад. ҳозир дуюму сеюм ҳуҷра нишон медиҳем. марҳамат, инҷо дуюм ҳуҷра мебошад, беремондан, яъне коробка. ва инҷо бошад сеюм ҳуҷра. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 12 сотиқ замин, 3 дар хона бо кухни, ҳамом, дару нушдай. қарор аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, истиқлоли 4. свет, об дорад, наздики мактаби 82 ҷойгир аст. нархаш 380 000 сомонӣ, 33 000 $, ё ин ки 2 480 000 рубл. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои Россия, WhatsApp, имо доранд, лекин занг зада намешавад. ба рақамҳои Тоҷикистон занг зада мешавад, 100% кор мекунанд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом Тиҷе гап занед. мо боша навора ба охир мерасонем. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбонтон боша. раҳмати калон ки бо мо будед.